дар натиҷаи татбиқи барномаи давлатии дарёфт ва рушди истеъдодҳо дар ин замина омӯзгорону хонандагони муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 1 барои хонандагони болоиқат дар шаҳри Душанбе дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ ва олимпиадаи байналмилалии фосилавӣ иштироки фаъолона намуда ба гирифтани ҷойҳои назаррас сазовор гаштанд. Салом тамошобинони гиромӣ, нашри навбатии барномаи соҳибистеъдодро ин лаҳзаҳо аз телевизиони илм ва табиат пешниҳоди шумо мегардонем. тамошобинони гиромӣ, ёдрас менамоем ки имрӯз суҳбате дорем бо омӯзгорон ва хонандагони муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 1 барои хонандагони болоиқати шаҳри Душанбе доир ба дастоварди навбатияшон ки дар рафти барнома бо иштирокчиён шинос хоҳед шуд. Қаблан иштироки шуморо дар барнома хайрамақдам мегӯем. хушомадед. тавре ба мо маълум аст, чанде пеш омӯзгорон ва шогирдони муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 1 барои хонандагони болоиқат дар шаҳри Душанбе дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ иштирок намуда ғолибият ба даст оварданд. Бигӯед ки асосан хонандагон аз кадом фанҳо дар ин олимпиада иштирок намуданд ва то кадом андоза воқеан натиҷаҳои беҳтаринро сазовор гаштанд. сараввал миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе Рустам Эмомалӣ мерасонам, ки дар рушди нумӯи соҳаи маориф нақши калидӣ мебозанд. ба ҳамагон маълум аст, ки хонандагони гимназия дар озмуну олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ, шаҳрӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд. дар соли 2026 дар олимпиадаи фаннӣ даври чорум ки дар мактаби байналмилалии президентӣ шуда гузашт, 13 нафар хонандагони муассиса байни синфҳои 11 рақобат намуда, аз 13 нафари онҳо ба 8 нафари онҳо муяссар гардид, ки сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гарданд. аз ҷумла дар канори мо нишастанд Абдураҳимова Шукрона, ғолиби даври чоруми олимпиадаи фаннӣ аз фанни география ҷои якум, банда Эмомов Исфандиёр, ғолиби даври чоруми олимпиадаи фаннӣ аз фанни таърих мебошанд. дар қатори ин хонандагони муассиса боз дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ки бевосита бо сарпарасти хиди асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола дар кишвар шуда мегузаранд, иштирок менамоянд. озмунҳои ҷумҳуриявӣ ба ҳамагон маълум аст, ки на ба соли таҳсилӣ мебошад, балки ба соли тақвимиянд, яъне дар як соли сипардигарида ҷамъбаст мегарданд. хонандагони гимназия дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ба монанди илм фуруғи маърифат, фуруғи субъи доноӣ, китоб аст иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гарданд. масалан Давлат ва Нушин, хонандаи синфи 8 муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 1 барои хонандагони болоиқат дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субъи доноӣ китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакон, наврасон ва осори шифоӣ иштирок намуда сазовори ҷойи сеюм гардиданд. омӯзгорони муассиса дар ҳамин гуна озмунҳо иштирок менамоянд. аз ҷумла Умар ва Парвина, омӯзгори фанни забони англисӣ муассиса, дар даври чоруми озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субъи доноӣ китоб аст аз рӯи номинатсияи адабият ҷаҳон, шаҳрвандон ва намояндагони касб кори гуногун иштирок намуда сазовори ҷойи сеюм гардиданд. дар озмуни ҷумҳуриявӣ илм фуруғи маърифат Исоев Нурмуҳаммад, хонандаи синфи 11 муассиса, дар соли сипаргигарда 2025 дар даври чоруми ҳамин озмун иштирок намуда сазовори ҷойи сеюм аз номинатсияи география гардиданд. ғайр аз ин хонандагони мо дар олимпиадаҳои байналмилалӣ чӣ фосилавӣ чӣ муштарак иштирок менамоянд. аз ҷумла 2 нафар хонандагони мо дар олимпиадаи байналмилалӣ ИКО ки аз фанни забони англисӣ ва математика дар соли 2025 дар шоигарии Камбоҷа шуда гузашта буд, иштирок намуда сазовори якеаш сазовори медали тилло ва дигараш сазовори медали нуқра гардид. ғайр аз ин хонандагон дар ҳамин озмунҳо фосилавӣ иштирок менамоянд, яъне тариқи онлайн, ва 13 нафар хонандагони муассиса дар ҳамин озмун
тариқи фосилавӣ иштирок намуда сазовори ҷойи ифтихорӣ гардиданд. аз фанҳои дақиқ дар озмун олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ то имрӯз чӣ гуна натиҷаҳои назаррас хонандагон ба даст оварданд? дар асоси барномаи 20-солаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ, риёзӣ дар кишварамон озмуни олимпиадаҳои гуногун баргузор мегарданд. Масалан, яке аз озмунҳое ки ба ҳамин барнома тааллуқ дорад, ин озмуни ҷумҳуриявии илму фуруғ маърифат мебошад, ки аз рӯи номинатсияҳои гуногун аз ҷумла география, химия, физика, астрономия, барномасозӣ, зеҳни сунӣ мебошад. хонандагони гимназия дар ҳамин озмунҳо фаъолона иштирок менамоянд. Масалан, мо аз рӯи як номинатсияи география ҳамасола дар муассисаамон ғолиб дорем. бовар мекунед, соли 2025 исоев нурмуҳаммад синфи 11 ғолиби ҳамин озмун даври чорумаш ба, яъне қисмати ниҳоияш ба, ва соли 2024 абдураимова шукрона, соли 2023 шарипов муҳаммад аз ҳамин озмуни илм фуруғ маърифат қисмати номинатсияи география ғолиб омаданд. дар қисмати номинатсияи физика, астрономия низ мо ғолибон дорем, аз ҷумла тошев ҷавоҳир дар соли 2025 ғолиби ҳамин озмун мебошанд. ин озмун боз дар қатори худ номинатсияи зеҳни сунӣ дорад, ки хонандагони муассиса айни ҳол дар даври ноҳиявии он иштирок менамоянд. акнун аз ғолибони озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ пурсидан мехостем, ки онҳо дар кадом озмуни олимпиада асосан иштирок намуданд. сараввал мехостам миннатдории аввалин дараҷаи худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ расонам. зеро маҳз бо ташаббусу дастгириҳои онҳо имрӯз насли соҳибмаърифату китобдон дар сатҳи шаҳру ҷумҳурӣ ва ҳатто дар сатҳи байналмилалӣ метавонад истеъдоди худро нишон диҳад ва сазовори чунин ҷойҳои намоён гардад. ман ҳамчунин иштирокчии чандкаратаи олимпиадаҳои фаннӣ бо сазовор гардидани ҷойҳои якум ва дуюм дар даврҳои ниҳоии он мебошам ва инчунин дар соли 2024 ғолиби даври ҷумҳуриявии озмуни илм фуруғи маърифат аз рӯи номинатсияи география мебошам. дар баробари ин иштирокчии чандин озмуни олимпиадаҳо дар сатҳи шаҳр низ мебошам, аз ҷумла озмуни тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм ва ғайраҳо. асосан барои иштирок дар озмун кадом аз устодон шуморо роҳнамоӣ карданд ва дастгирии кадом устодон буданд, ки шумо ғолибият ба даст овардед? тӯли 6 сол мешавад, ки дар олимпиадаҳои фанӣ аз фани таърих иштирок намуда сазовор ҷойи аввал ва сазовор ҷойи дуюм гаштаам. инчунин дар даври шаҳрӣ озмуни беҳтарин донандаи китобҳои пешвои муаззами миллат сазовор ҷойи дуюм гаштаам. миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ расонам, ки ба мо ҷавонон чунин шакли озмунҳоро ташкил карданд, ки мо метавонем илми худро сайқал дода ба ватани худамон хизмат намоем. дар соли 2023 дар озмуни тоҷикон дар оинаи таърихи миллати алома бобоҷон ғафуров, ки ба муносибати 115-солагии алома бобоҷон ғафуров гузаронида шуда буд, иштирок кардам. ба ғайр аз он дар олимпиадаи ҷамъияти илмии хонандагон дар даври шаҳрии он иштирок намуда сазовор ҷойи аввал гаштам. шумо боз дар кадом озмуни олимпиадаҳо аз фанҳои дақиқ иштирок намудед? дар ниҳоят дар соли дуюм ба ман муяссар гардид, то дар даври ҷумҳуриявии он сазовори ҷойи дуюм гардам ва дар даврҳои дигари он ноҳиявӣ ва шаҳрӣ тавонистам сазовори ҷойҳои якум гардам. ба насли имрӯза, яъне тавсияи ман чунин аст, ки барои иштирок дар озмуну олимпиадаҳо пеш аз ҳама тавонанд барои худ мақсад гузоранд. зеро маҳз бо гузоштани мақсад шахс метавонад, ки ба тамоми орзуву комёбиҳои худ яъне ноил гардад ва пеш аз ҳама бояд, ки тавонад чӣ тавр адабиётҳои тавсияшавандаро дуруст истифода барад ва дар назди омӯзгорон яъне тайёрии ҷиддӣ бинад. ва дар ин бобат дар сатҳи шаҳр ва ҷумҳурӣ ман низ тавонистам, ки бо рӯбарӯ гаштан бо рақибони хеле сарсахти худ дар ин озмуну олимпиадаҳо сазовори ҷойҳои якум гардам. кадом роҳҳои муҳиме ҳаст, ки хонандагон дар озмуни олимпиадаҳо метавонанд бемушкилӣ иштирок намоянд? ба кадом муассисае ки мо қадам занем, дар он ҷо тамоми шароитҳо барои насли наврас, барои илм омӯхтанашон ҳаст.
кабинетҳои фание ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ташкил карда мешаванд ва баъдан дигар маҳфилҳои фанӣ дар муассисаи мо, хусусан барое ки кӯдакон ба ҳар гуна роҳҳо нараванд, бештар илм омӯзанд, дар қатори худ маҳфилҳои фанӣ амал мекунанд ки ин маҳфилҳои фанӣ хонандагонро дар рӯҳияи илм омӯхтан, ватаншиносӣ, хештаншиносӣ тарбия менамоянд. яъне танҳо дар сурати омӯхтани илму дониш ва бештар мутолиа намудани китоб, яъне ки имрӯз хонандагон метавонанд дар озмунҳое ки сатҳи ҳам ҷумҳуриявӣ ва ҳам байналмилалӣ ҳастанд иштирок намудан, натиҷаҳои беҳтаринро сазовор гаштанд. хонандагоне ки ба гирифтани ҷоизаҳои назаррас дар озмуни олимпиадаҳо сазовор мегарданд, аз тарафи муассисаи таълимӣ ба хонандагон, ба ғолибони озмунҳо чӣ имтиёз дода мешавад? аввалан мувофиқи оинномаи гимназияи рақами 1 барои хонандагони болоиқати шаҳри Душанбе, ҳар он хонандае ки дар озмунҳои аввал ҷумҳуриявӣ, баъдан шаҳрӣ, баъд аз вай олимпиадаҳои фаниву байналмилалӣ сазовори ҷои ифтихорӣ мегарданд, новобаста аз он ки вай аз кадом ҷо аст, ҷои як аст, ҷои дуюм аст, ҷои сеюм аст, вай аз ҳаққи пардохти шартномаи муассиса озод мебошад. тамоми хонандагоне ки дар ҳамин озмунҳое ки дар боло ман номбар кардам сазовори ҷой мегарданд, маросими ҳавасмандгардонӣ дар муассиса гузаронида мешаванд. онҳоро бо диплом, бо медал ва бо дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ менамоянд. дар қатори он волидайнҳои онҳоро худди маъмурияти муассиса бо диплому дигар тӯҳфаҳо қадрдонӣ менамоянд. имрӯз омодагиҳои шумо ба озмунҳои дар пеш истода дар кадом сатҳ аст ва чӣ омодагӣ доред? муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 1 барои хонандагони болоиқати шаҳри Душанбе дар тамоми озмуну олимпиадаҳои чӣ сатҳи ҷумҳурӣ дошта бошад, чӣ сатҳи шаҳрӣ дошта бошад иштирок менамоянд. ҳафтаи гузашта даври 4-уми олимпиадаҳои фанӣ шуда гузашт. хонандагони мо сазовори ҳар ҷои ифтихорӣ гарданд. ҳафтаи меомад дар рӯзҳои наздик, рӯзи ҷумъа ва шанбе санаи 17 ба 18 апрели соли 2026 мувофиқи фармоиши вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон даври 4-уми олимпиадаҳои фанӣ байни синфҳои 9 шуда мегузаранд ки дар ин ҳам хонандагони мо иштирок менамоянд. ман бовари онро дорам ки дар ҳамин олимпиада хонандагони мо куллан ҷойҳои ифтихориро сазовор мегарданд. ғайр аз ин вобаста ба ҷанбасти рӯзи пойтахт дар шаҳри Душанбе озмунҳои шаҳрӣ, забондонӣ, ҷаҳондонӣ, тоҷисари ҷумла ҳунарҳост илм баргузор мегарданд ки мо хонандагони худро пешниҳод намудем. бовари он дорам ки хонандагони мо дар ҳамин озмунҳо сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд. ғайр аз ин озмунҳои ҷумҳуриявӣ, шоҳномахонӣ, фуруғи суби доноии китоб аст, илм, фуруғ маърифат ва тоҷикистони ватани азиз ман ки мувофиқи низомномаи он моҳҳои май даври дуюми он яъне қисмати ноҳиявиш баргузор мегарданд. бовари он дорам ки хонандагони мо дар ҳамин озмунҳо сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд. қисман хонандагони мо дар китобхонаи муассиса баъди дарсҳои асосӣ дар китобхонаи муассиса ҳамагон ҷамъ меоянд, суҳбат мекунанд, аз омӯзгоронашон чизе ки мақсад дар кор аст мепурсанд, меомӯзанд, нозукиҳои озмунро мепурсанд. дар баробари озмуни илм, фуруғи маърифат ки озмунҳо асосан ба фанҳои дақиқ равона гаштаанд, айни ҳол омодагии ҷиддии худро барои иштирок дар даври ноҳиявӣ озмуни шоҳномахонӣ дида истодам ки бо аздбар намудани 500 байт аз асъори абулқосими фирдавсӣ аз шоҳнома мехоҳам дар ин озмун иштирок намоям ва боварӣ дорам ки дар даври ниҳоӣ он низ сазовори ҷой мегардам. дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноии китоб аст, илм, фуруғи маърифат то кадом андоза яъне ки натиҷаҳои беҳтаринро хонандагон сазовор гаштанд? дар озмуни ҷумҳуриявӣ илм, фуруғ маърифат дар соли 2025 исоев нурмуҳаммад аз номинатсияи география сазовори ҷои сеюм гардид. дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноии китоб аст, як нафар хонанда ва як нафар омӯзгори муассиса сазовори ҷои ифтихорӣ гарданд. аз ҷумла давлату ванӯшин аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоӣ ва аз рӯи номинатсияи адабиёти ҷаҳон миёни
шаҳрвандон ва намояндагони касбу кори гуногун иштирок намуда сазои ҷои ифтихорӣ гардиданд. шумораи иштирокчиёни озмуни олимпиада аз ҳисоби хонандагони муассисаи таълимии шумо солҳои охир чӣ гуна зиёд гашта истоданд? Шавқу завқу рағбати онҳо ба ин гуна озмунҳо чӣ гуна аст? дар муассиса омӯзгорони соҳибтаҷриба бениҳоят бисёранд, ки кӯдаконро дар рӯҳияи китобхонӣ тарбия менамоянд. ҳамин хонандагон баъдан дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ, шаҳрӣ ва олимпиадаҳои фаннӣ иштирок менамоянд. айни ҳол захираи олимпии муассиса ба 250 нафар мерасад. ин танҳо захираи олимпӣ аз 13 фанни таълимии олимпиадаҳои фаннӣ мебошад. захираи олимпии муассиса аз озмунҳои ҷумҳуриявӣ бошад, ба 100 нафар мерасад, ки ба онҳо дохил мешавад озмуни ҷумҳуриявӣ, шоҳномахонӣ, фуруғи суббидонаи китоб аст, эълон фуруғи маърифат, тоҷикистон ватани азизи ман. ҳамаи ин хонандагон пас аз дарсҳо дар китобхонаи муассиса ҷамъ мешаванд, бо омӯзгоронашон суҳбат меороянд, дар баъзан нозукиҳо озмунро мепурсанд, ки ин худ як дастовард барои мо омӯзгорони муассиса мебошад. барномаи давлатии дарёфт ва рушди истеъдодҳо аз тарафи муассисаи таълимӣ ба пуррагии татбиқи худро ёфтааст? барномаи давлатии дарёфт ва рушди истеъдодҳо, ки барои солҳои 2021-2025 равона гарда буд, ба пуррагӣ дар муассиса иҷро шудааст. қисман аз фанҳои дақиқ ҳам дар муассиса бениҳоят натиҷаҳо назаррас мебошанд, хусусан аз фанни география, химия ва физика, ки ҳамаи ҳамин фанҳо бо кабинетҳои махсуси худ муҷаҳҳаз мебошанд, ки дар онҳо асбобҳои муосири илмӣ нигоҳ дошта шудааст. хонандагон на танҳо ҳамчун омӯзиши илмӣ назариявӣ, балки қисмати амалии ҳамин фанҳоро метавонанд дар кабинетҳои фаннӣ ба амал биёранд, ки ба анҷом расонанд. пеш аз ҳама равияи муассисаи мо равияи ҷамъиятӣ мебошад, ки бештаринашон ба омӯзиши фанҳои ҷамъиятӣ машғуланд. дар қатори худ боз рушди фанҳои дақиқ дар муассиса эҳсос мешавад. масалан, дар муассисаи мо кабинетҳои фанни химия аст, кабинетҳои фанни физика, астрономия аст, қисмати алгебра, география аст, ки баъд аз дарсҳои асосӣ ва иловагӣ хонандагон ҳамроҳи омӯзгорони худ дар ҳамин кабинетҳои фаннӣ ҳам аз ҷиҳати назариявӣ ва ҳам аз ҷиҳати амалӣ илми худро ташвиқ менамоянд. ҳамин буд, ки имрӯз хонандагони муассиса чӣ дар олимпиадаҳои фаннӣ, боз дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ, дар қатори дигар муассисаҳо сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд. барои иштирокатон дар барнома аз шумо ҷаҳони сипос. умедвор ҳастем, ки дар оянда шогирдони шумо дар озмуни олимпиадаҳо иштирок намуда боз ҳам натиҷаҳои назаррасро ба даст меоранд. тамошобинони гиромӣ, ёдовар мешавем, ки суҳбате доштем бо ғолибони озмуни олимпиадаҳо, бахусус омӯзгорон ва хонандагони муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 1 барои хонандагони болоиқати шаҳри Душанбе. инҷо суҳбати мо ба анҷом мерасад. то нашрҳои дигар саломату комёб бошед.